Pishiko жиле Тоҷикистон. халяльни жилекати чика демак. Дар рӯи одам мешафем. Типа мармелада чи. Намерезайребни. Аз мебремша. Дин. Ина жилейкои ма тайёр кардаги тайёр шуд. Ятичка да косайга. Ва севия. Акмай рафтум ки оли чӣ мекунам? Чӣ мекунада? Чӣ трафайрот мекунам шара? Ба ту чӣ мегӯй? Барои чӣ тра намемонанд шара? Ох чӣ ба фикрат? Брохе. тамошобинои азиз, салом алайкум. Влоги имрӯза ошхона сар мешавад. Нигоҳ кунед сковородкаи гирам хаridагим. Бубаншам хеле шида. Мешунушам намеравам. Чӣ хеле боша. Дига ай тарса хаси ма қатне шут мешум не. Неки ягон чи намечаспав, неки анами хеле чи шидай. Зард шидай мебайнаш. Как шикада мастола намехрангу дакум, агарем вайда ношки бирён кунам. тамошобинои набине фигураҳои жилейни височки вай харида будам ашан жиле бо сразу бигӣ ҳарома жиле вай хуба не жилеи халяль турецкий вай хеле кардам форма ки набудам хададуру чӣ рехта будумша чапакадум буридумша короче на неки ҳеч камонда нафорид иш барсик меравем кутум хая сурат гирам слайм баринан бад браван ба ору пеши барсик яташ короче малиновая яташ вишнёвая ба фикрам як тон тамошобино фери дане мошиншӯӣ рафт мошин жда кадоми шир резондай мошина полнӯ сидени қафоша чикада кшодак сидени қафошаву шуштакаш полни ки буду гош хай бутулка бошо қайнабда ай бутулка чанд қа мереза ина и сиденира кандан шуштан бо сидени мошинтон айди пайди дорам дигам телевизони мехарем намхеле ма гулома ов додум борон истедам ма тоқа гулора ов додум оз мерам сирен мечинам даваза бит қоқ шуда агар исол якҷоя бошем да ҳами каналото олучапазира олуча мехӯрем бинед ва олуча мохшувастай садбаргои ман ба наздики ма касе айпс подписчикай медона и садбаргоро ма гуфта будам ки ма ай хона ҳамсая дизида будам овози ҳамсая омадиста наё мешукфа барсика бине адиёлш қати давонбайни замин барсик аёҷаи овардиан шад амхе мо қатишмо бошад инами иҷа трезаи хонаи хоби кӯдакҳое нигоҳ кунед бақлашка ягон чизое ки мехӯранд ай боло ҳамҷа мепартоянд мурзи қатишмо сирен и сирена ма бояд барам ай боло видео кунам ки шумо бинед як бора олучарам ай боло видео кунам ай боло сиренон қабизи метуванд тамошобино ба боҳонаи боло хонаи маша омадам и бозора мебинӣ и раиса пишакоша аю хона сир кардем и боло бировардаишон анабо барои и пишако нигоҳ кунем ба кал овардай
ისგზარიმ დიოლო ҳамаш чиркиншдяне нигоҳ кунед барои и пишако ина из чия намира партофтай ак мадили хадаши бакали бакал шикаста ба дафш гуфтем натова дига да пешмон бакалшон да овардаем намита хонаи маша бозори птовски тамошобинои на пишако оли мегӯянд и бакалда ҳам чой мехӯрем ҳам вай не уже и бакалда дига чой намехӯрем шикастакша исфандиёр транактистам калони шумо дисте куҷа бё чақаширидай қарузо надидем қафиране шипсиё зиндаги маъқул чӣ хел зиндагиётон явардиам то най дасти кӯдак чӯдака хатмонташон гуфтем берунотамоншон таои навес павез бо дилш намешай явардачаку бё худое инҷа қабдан мумкинай анаи қисми хонаи машара аҳамияти либосашам кашида ҳама қасарустимай як ҳафта шуд либосрӯй кардем ки либосота гирд зимистонота анҷабдафту ёнта истудиям хай хонаи итрезаолина парда надора пардашакандагиам залӯзи карданда иҷа ремонт дигам тамонта дар ихтиёри пишакаем кӯпачои нав амҷадан меҳмон пеҳмон биай ин боло мебарам бе поён хулоса ман рафтам ай хонаи ино бегаҳиё бине чӣ хел мода настаящий овози природа мин завод павод да поёно пайдо шид ни хонамоно овозои бегона бисёр шид природа бутам ай хонаи маша бакал мекувем ҳамаш дар хонаи маша айна омадем мурғако қариб тайёр шудиям ана рӯшо мекушам пилтарам мекушам дар шихтиш тайёр мешавад ма гашта омадам навда ёди ман расид ки ма гулчинӣ омада будам ку иҷа сиренчинӣ чақчақ карда рафтум боло ай боло поён хулоса саррози мечинам гулораву мерам ба хона нияти ма гулчинӣ буда амҷа хушам дар чақчақ рафту боло фақат 2 шохча чиндам нигоҳ кунед ҳамқа бӯи хушрӯ дора ами сирен чумчуқо чаҳ кадистин мебарам вазада мемонам агарота фақат чоқуша мегирам бо кӯдако ягончи мехӯрана ина дӯстони азиз ман гулора овардам мондам дар ваза хонамон камтар бӯи гул бикна кухнида мемонам инора вази авқотора мекашам ами авқотора мекаша одам мехӯран тамоми кор тамом меша функсияи асосии рӯзонаи зано тамом меша вақте ки авқотора хӯрдан тамом ҷон халос тамошобино ман амада иҷа сиалаф бардоштам рамоналида кӯдакот мурғ мехӯранд ва камтарак салат кардам ана дар магазини ҳамсои арсиколоҷи нестем мо 4 сомона лимонад да гузаштагием ана вахемода ишёи том ихтаро обеда майқа нахуд шукр ина вахити
дестен. Намеха одоб нест. Ма. Харш карай берун овардымша. На, амма чима мешкани. Нахчубой махай уже тайёр шудагиям. Кама как ман овқот мекунам медуне барои кичика намехра. Дигарода боягун чи дига. Тамошобино манам моқати Isfandiyor. Hello bugu. Рафтисем. Хунай хоҳарам. Уже гармишта одаму ҳавлинора об мешавам. Пудел касе дошта дар кӯчаи мо. Ва ҷаҷа. Моро пешоз мегирад саг. Ва ҷано. Салом. Чакари. Ҳолам ту куртка пӯшидагӣ? Ана качели. Халт дидиям? Биё. Ҳа. Фото съёмка мекунам. Тапочка сази. Меша. Энҷе нағзем. Меша. Меша соз. Амнушхай. Ҳама қад салом кадем. Тамҷа. Раққосо рақсора. Ҳопа қати. Ворхча нишон медиям. Намедом и байд авторски дора ё надора. Пеши дег миёем. Дар кадом худат пускадаси ахир? На, дег душдестаем. Ку меҳмони мо равшан. Амия хонаводаи мо биякун дастархон ҳолни зайн меша ҷош. Вай на ден раждени каби даҳан шакшо бинем. Зодрус дора. Ана. Дадри бассейн зодрус. Не уже, яко мероприятие сарчи. Интернет, варамхо связано капаҷа. Ҳо, иҷа связано капа, инҷа чикри бидай ҳолиам салёниш чикри настаиши буромадай. Килош 15 сомони дӯстони азиз. Ҳо, ман ҳамирӯз харида будам. Ва инҷа 15 сомони килои чикри. Не, да чимҷо. Да инҷа хай меҳмони мо да як гала одамай. Ама ин камера метарсанд. Барои ҳамин фақат ман пол нишон метиҳам замин потолок. Беғард айманижа. По замин потолок. Мошобино ина чикри. Килош 15 сомон. Дамо нав хеле чикри буромадай. Ана мо уже да берун шистем да болои кард. Ҳо, дидем мо мошина хушуд дидем. Маладес. Инам инҷа да чикри хирира сар мекунем, намака овардем. Ҳо, мо авқот хӯрдем. Перевод кунам гапоира. Анака чикрира мехӯрем. дӯстони азиз, дар канали мо 3 рӯзи хайр эълон карда шудагиай ва имрӯз аллакай рӯзи 2-май, рӯзи 11 ва рӯзи 13 насиб ҷамъбаст мешавад. Касе ки имконият доре ва хоҳиш доре метавоне ки дар ин кори мо шарик шаве. Дар инҷа ман мемонам рақамҳои ватсапа. Инчунин шумо метавонед дар канали TJ Аминка муроҷиат кунед, чунки ҳами канали TJ Аминка ҳами идеяра да мо додак ва мо дар ҷоягӣ мехоҳем ки ҳами кори хайра ба анҷом расонем. Барои ҳамин дар видеои ирӯза ва дар видеои пакгоҳам ман ҳамин порчаи видеоро мемонам, то ки касе мехоҳад ва хоҳиш дорад дар кори мо якҷоя шавад ва мо якҷоя метавонем ки ягон кори нағза ба анҷом расонем. Бо ҳамин влога тамом мекунем. Ҳама дар хайр, сеҳату саломат бошед. Лайк монед, комментария монед ва фикротонро нависед.